Ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток-шоуи Печутоби замонро оғоз менамоем. Имрӯз дар бораи 30 соли комёбиву муваффақият, рушду тараққиёт дар маҷмӯъ пешрафти соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи кишварамон дар барнома суҳбат хоҳем кард. мавзӯи имрӯзаро бошад 30 соли дастоварди Истиқлолият унвон гузоштем. меҳмонони азиз ба студии телевизиони симои мустақили якум хуш омадед. Ва инак як навор таваҷҷӯҳи шуморо ба экран равона мекунам. Сипас ба суҳбати студия шурӯъ мекунем. Марҳабад. дастовардҳои Тоҷикистон дар 30 соли истиқлолияти давлатӣ хеле зиёд буда ба тамоми соҳаҳои ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангии кишвар дахл доранд. Дар муҳлати хеле кӯтоҳ кишвари соҳибистиқлоли мо таҳти сарварии пешвои муаззами миллат он роҳеро паймуд, ки ниёгони мо аз аҳли оли Сомон онро тӯли мавҷудияти давлати Сомониён тайин намуда, забон, фарҳанг ва ҷавҳари миллии халқи тоҷикро барои садсолаҳо ҳифз карданд. Дастовардҳои Тоҷикистон дар 30 соли истиқлолияти давлатӣ низ дар саҳифаҳои китоби бузурги миллати тоҷик чун таърихи аҳди Сомониён бо ҳарфҳои зарин сабт шуда барои абадӣ сохтани фарҳангу тамаддун, забон ва дигар арзишҳои муқаддасоти миллӣ хидмат хоҳад кард. Дар харитаи сиёсии ҷаҳон пайдо шудани Тоҷикистон ҳамчун давлати соҳибистиқлол ба узвияти комилҳуқуқи Созмони милали муттаҳид пазируфта шудани он ва баромади нахустини роҳбари давлати тоҷикон пешвои миллат аз минбари ин созмон яке аз дастовардҳои кишвари соҳибистиқлол мебошад. Ба ҳайси сарвари давлат интихоб шудани асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба шарофати ин хотима додан ба ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ, барқарорсозии ҳокимияти конститутсионӣ ва тамоми шохаҳои ҳокимияти давлатӣ, таъмини фазои сулҳу оромӣ, ваҳдат ва ҳамдигарфаҳмӣ дар кишвар ва ба намунаи таҷрибаи нодир барои ҷаҳониён табдил ёфтани сулҳи тоҷиконро таърих бо ҳарфҳои зарин сабт кардааст. Ташкили артиши миллии Тоҷикистон аз сифр ва комилан ба дӯши худ гирифтани ҳифзи оромию суботи давлат ва кулли сарҳадҳои он, муайян намудани ҳадафҳои стратегии миллӣ, баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ, таъмини амнияти энергетикӣ, амнияти озуқаворӣ, саноатикунонии босуръати кишвар ва ноил гардидан ба унсурҳои асосии ин ҳадафҳо, эҳёи расму оин ва фарҳанги миллии тоҷикон, ба ҳайси забони давлатӣ эътибори воқеӣ пайдо кардани забони тоҷикӣ, муаррифии мероси адабӣ, таърихӣ ва фарҳангии халқи тоҷик дар сатҳи байналмилалӣ, бузургдошти доимии чеҳраҳои мондагор ва фарзандони барӯманди миллат ва таърихи қадимии миллати тоҷик дар сатҳи миллӣ, минтақавӣ ва байналмилалӣ, ба феҳристи мероси фарҳангии умумибашарии ЮНЕСКО ворид намудани саразм, боғи миллии Тоҷикистон, ба рӯйхати мероси фарҳангии ғайримоддии башарият шомил гардидани шашмақом, Наврӯз, оши палав ва чакан, бо қарорҳои ЮНЕСКО арҷгузорӣ намудани як қатор шахсиятҳои фарҳангии тоҷикон ва рӯйдодҳои таърихии миллат, ба тамоми оилаҳои кишвар дастрас намудани китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров ва Қуръон бо тарҷума ба забони тоҷикӣ, гиромидошти имоми аъзам ва ҳанафия ба ҳайси мазҳаби суннатии миллат, ки садди роҳи гароиши мардум ба мазҳабҳои бегона гардид, ба куллӣ дигаргун сохтани симои пойтахти кишвар, сохтмони нақл, пул ва роҳҳои бузурги автомобилгарду роҳи оҳан дар саросари кишвар ва ба як давлати пешрафта дар ҷаҳон ва миёни собиқ ҷумҳуриҳои шӯравӣ табдил ёфтани Тоҷикистон аз ҷиҳати сифати роҳҳои автомобилгард. Дар зарфи 3 соли омодагӣ ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёд гардидани зиёда аз 25 000 иншооти хурду бузурги иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва маишиву фарҳангӣ дар мамлакат аз ҷониби давлат ва шаҳрвандони саховатманду меҳанпараст. ин ҳама муҳимтарин дастоварди 30 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аст. наворо тамошо кардем ва албатта ҳар як нафар медонад ки ҳамаи ин тинҷиву оромиву осудагӣ, ваҳдат, якдилӣ, якпорчагӣ ва дар маҷмӯъ истиқлолияти мо ба осонӣ ба даст наомадааст ва дар таърих назири худро надорад. дуруст маълима? марҳамат, ман бисёр мехостам дар ҳамин маврид андешаи шуморо шунавам. баъд аз он ки дар харитаи ҷаҳон боз як давлати мустақил, соҳибихтиёр, ягона ва ҳуқуқбунёд арзи ҳастӣ намуд, як зумра хоинони миллат гӯем хато намекунем, қувваҳои сеюм хостанд ки ана ҳамин Тоҷикистони азизи мо як ба оромии он халал расонанд ва воқеан агар мо гӯем ки онҳо як қадар ба ин ҳадафҳои нопоки худ расиданд, хато намекунем, зеро ки ана ҳамин ҷанги шаҳрвандӣ, ҷанги таҳмилӣ дар пойтахти кишвар ва ҷануби кишвар бо дахолати қувваҳои сеюм, яъне хоинони миллату хоинони ана ҳамин Тоҷикистони азизи мо ба вуқӯъ пайваст
бисёр ҳисоротҳои моддию маънавиро ба вуқӯъ пайваст, тавре ки сарвари давлат бисёр аз минбарҳои баланд мегӯянд дар байни анамин ҷашнҳои таърихии миллие ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвар мардуми шарифи мо қайд мекунанд, анамин иди ваҳдати миллӣ, яъне ҳар сол ки мо 27 июн бо як шукӯҳу шаҳомати хоса дар тамоми қаламрави кишвар ҷашн мегирем, ҷои хоса, яъне мақоми хосаро касб кардааст, зеро ки барои расидан ба ваҳдати миллӣ, расидан ба ин сулҳи бебозгашт, давлати мо хеле ҳисоротҳои зиёди моддии маънавӣ муктааст. Барои он ки мана мисол мегирем, дар ҳамин ҷанги шаҳрвандӣ 57,000 мардум ҷони худро қурбон кардаанд. Зиёда аз 28,000 фарзандони мо ятим монданд. 1 миллион мардуми мо ба хоки Афғонистон гуреза шуд. ҳисороти моддӣ 10 миллиард сомониро ташкил медиҳад. мо нағз медонем ки дар пойтахти кишвар ана ҳамон солҳо гирдиҳамоӣ 48 рӯз идома ёфт. минтиқаи кӯлоб қариб 7 моҳ дар муҳосираи иқтисодӣ қарор дошт. яъне мо бисёр ҳисоротҳои ана ҳамин моддии маънавия Тоҷикистон аз сар гузаронид ва ман гумон мекунам ки яке аз дастовардҳои нодиртарин, муқаддастарин, бузургтарини истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ин ваҳдати миллӣ ва ана ҳамин сулҳи бебозгашти тоҷикон аст ки омили асосии пешрафти тамоми соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқи кишвар гашта. Зеро ки баъд аз ана ҳамин ҷангҳои шаҳрвандӣ анамин мардуми Тоҷикистон ба сабр, ба таҳаммул, меҳнаткаш, меҳнатдӯст буд. мо аз як гиребон таҳти сарварии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат анамин якпорчагии Тоҷикистонро нигоҳ доштем. мо аз як гиребон сар баровардем, муттаҳид шудем, дӯст шудем. анамин сиёсати оқилона, хиратмандона ва дурандешонаи асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат муҳтарам Имомалии Раҳмонро барои 100% амалӣ кардан ҳама якҷоя кӯшиш кардем, ғайрат кардем ва имрӯз ба ин гуна муваффақиятҳои беназир ноил гардидем. дар зарфи ҳамин 30 сол дар назди таърих хеле муҳлати кӯтоҳ аст, лекин дар зарфи 30 сол ба ин гуна пешравиҳо дар тамоми соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқи кишвар ноил гаштан, ин ба гуфтан осон аст. ман мегӯям ки соатҳою моҳҳою рӯзҳо кам аст ки мо дар бораи ана ҳамин дастовардҳо сухан кунем. ман гумон мекунам ки он чи ки аён аст ҳоҷат ба баён нест ва мо бо чашми дил дида истодем, бо худа мо дида истодем ки имрӯз Тоҷикистони азизи мо дар арсаи байналмилалӣ ин қадар обрӯву нуфузи хоса дорад. мо имрӯз бояд ҳар як тоҷики тоҷикистонӣ ифтихор аз он кунем ки Тоҷикистони азизу ҷавони мо узви комилҳуқуқи созмони милали муттаҳид аст. бо мо зиёда аз 197 давлатҳои ҷаҳон ҳамкориҳои мутақобилаи сиёсӣ, иҷтимоӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ, варзишӣ доранд. имрӯз мо ифтихор аз он мекунем ки сарвари давлати мо муҳтарам Имомалии Раҳмон аз минбари баланди созмони милали муттаҳид бо забони нови тоҷикӣ сухан мекунанд ва якчанд иҷлосиҳои онро сарварӣ карданд, раисӣ карданд ва дигар ифтихори мо аз он аст ки 4 пешниҳоди сарвари давлат оиди оби тоза аз ҷониби созмони милали муттаҳид пазируфта шуд ва ин боиси ифтихори ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон аст. бале, ташаккур муаллима. ва муаллим воқеан ҳам бисёр муаллима инҷо хуб гуфтанд ва имрӯз албатта сарвари моро, кишвари моро ҷаҳон мешиносад, эътироф кардааст ва воқеан барои он ки ба он дастовардҳое ки инҷо номбар гардид, ин воқеан ҳам неъмат аст, як неъмати бузург аст ва ба хотири он ки ба қадри ин неъмат мо расида бошем, воқеан як ҳар нафар пеш аз ҳама масъул аст ва ватандӯст, хештаншинос бояд бошад ва то ҳар нафар мо боз чӣ хел расондана мо мумкин аст ки имрӯз воқеан ҳам ин дастовард, ин пешрафту тараққиёт ба осонӣ ба даст наомадааст.
имрӯз яке аз масъалаҳои бисёр муҳиму анамин расондани анамин дастовардҳо ба насли ҷавон аст, барое ки онҳо пагоҳ соҳиби анамин давлат мешаванд, онҳо меросбари анамин ҳамаи арзишҳои пешин ва он хизматҳое ки имрӯз наслҳои калонсол анҷом доданд ва ҳар як калонсол воқеан хуб фикр мекунад ки оянда анамун хизматҳои мана то куҷо вай ҳифз мекунад, то куҷо қадрашон мерасад ва то куҷо ҷавобашон метиҳад дар баъзе мавридҳои лузма. Бинобар ҳамин имрӯз дар пешоруи ҷашни 30-солагии истиқлолият ман фикр мекунам яке аз масъалаҳои бисёр муҳим ин бори дигар рӯй овардан ба ҳамон санаҳои бисёр муҳими 30 соли давраи истиқлолият ки мо бояд дарк кунем, барои он ки бисёр вақтҳо тез аз ёд меравад, вале ин дарди ин дар он нафарое ки ина давраи гузарондан бисёр сахт аст. Онҳо масалан тез фаромӯш карда наметавонанд, вале насле ки имрӯз насли нав аст дар мактаб мехонад ё донишгоҳ, онҳо надиданд, вале онҳо маҳз заҳмати анамун шахсиятҳо, гурӯҳҳо, хизматҳои роҳбари давлат ки имрӯз истиқлолияту анамин оромия дорем. Ва имрӯз дар анамин вобаста ба он ки масалан дар баъзе кишварҳои ҳамсояи мо дигаргуниҳои сиёсӣ ба вуҷуд омада истодааст, бори дигар анамун сухани ҳамешагии роҳбари давлат бояд зиракӣ ва ҳушёрии сиёсиро аз даст надиҳем. Яъне решии анамин зиракӣ ҳушёрӣ ин маҳз дониш аст, ки албатта имрӯз дар Тоҷикистон ба хотири боло бурдани дониши насли наврасу ҷавон бисёр корҳои арзишманд, махсусан анамин якчанд озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ман фикр мекунам ба хотири ҳамин аст ва имрӯз ягона роҳе ки мо оянда метавонем давлати худро боз ҳам иқтидору истиқлолиятша таҳким бахшем, ягонагия таъмин кунем, маҳз дар замини дониш аст. Барои чӣ? Барои он ки дар давлатҳои демократӣ ҳар як шаҳрванд барои ояндаи анамин давлат масъул ҳастанд. Яъне ин давлате нест ки масалан як гурӯҳи муайян ҳамеша кафолат диҳанд ки шумо зиндагии хуб пайдо мекунед. Не, мо дар дигар шароити таърихӣ қарор дорем ва бинобар ҳамин саҳми ҳар як нафар дар ободии ҷомеа, масъулияти ҳар як нафар дар ҳифзи анамин сулҳ, истиқлолият, ваҳдати миллӣ метавонад зарра зарра барои анамин боз ҳам боло рафтани эътибор, мақоми Тоҷикистон дар арсаи минтақавӣ ва байналмиллӣ таъсири назаррас дошта бошад. бисёр хуб гуфтед. Ташаккур, саломат бошед. таъсисёбии ҳизби сиёсӣ, ҳизби халқи демократии Тоҷикистон низ маҳз дар намин даврони истиқлолият буда воқеан ҳам яке аз он меваҳои шаҳдбори даврони истиқлолият мавқеу мақоми занонро ҳам дар ҷомеа баланд бардоштанд ва имрӯз занҳо дар тамоми соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи кишвар, дар зинаҳои роҳбарикунанда дар ҳама самт кору фаъолият доранд. Як қатор барномаҳои давлатӣ низ қабул гардид ва албатта ин фикр мекунам ки бисёр барои бонувони мо як имконияти бештарро боз намуд. дуруст? бале, воқеан ҳам вақте ки Тоҷикистон дар солҳои аввали соҳибистиқлолият дар ҳамин вазъи хеле ҳассос қарор дошт, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба анамин таъсисёбии як ҳизби сиёсие ки имрӯз тавонад ки тамоми ормонҳои халқро дар бар гирифта бошад сухан карда буданд ва дар ҳамин замина бо андешаи коршиносон бо муҳокимаи бо мардуми қишраҳои мухталифи ҷомеа мо як ҳизби сиёсиро имрӯз таъсис додем ки он воқеан ҳам дар байни ҷомеа маҳбубиятро пайдо карда тавонист ки ба як ҳизби сиёсии нерӯманд табдил ёбад ва имрӯз дар байни халқ зиёда аз 500,000 пайравони худро дорад ва дар вилояти Суғд шумораи аъзоёни ҳизби халқи демократии Тоҷикистон 150,000-ро ташкил дода, зиёда аз 84,000 нафари онро бонувон ташкил медиҳанд ва аз рӯзҳои аввали зимоми давлатдорро ба ӯҳда гирифтани асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси муаззами ҳизби халқи демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аввалин фармоне ки ба тасвиб расид, ин фармони соли 1999 фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа буд ва баъдан чӣ хеле ки қайд кардед якчанд барномаҳо, стратегияҳо, масалан барномаи интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои болоёқат аз ҳисоби занону бонувони болоёқат буд ва ҳамзамон инҷо дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ба монанди қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила нисбат ба занон ба тасвиб расид ки ин бори дигар баҳри баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа такуни бузург бахшид ва мо имрӯз мебинем ки занону бонувони тоҷик дар тамоми самтҳои хоҷагии халқи кишвар фаъолона ширкат меварзанд, чи дар соҳаи фарҳанг, кишоварзӣ, тандурустӣ,
дӯстӣ ва ҳатто дар сиёсат низ нақши хеле босазорро доранд. Агар интихоботи соли 2020-ро гирем, агар аз ҳисоби намин аъзоёни ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар парлумони кишвар имрӯз аз вилояти Суғд 5 нафар бону ба ҳайси вакили маҷлиси намояндагон маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон фаъолият мебаранд ва 3 нафар узви маҷлиси миллии маҷлиси олӣ ҳастанд. 21 нафар бону вакили маҷлиси вакилони халқи вилоят ва имрӯз 189 нафар бонувон вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳру ноҳияҳои вилоят ҳастанд, ки дар қабули санадҳои хеле муҳими ҳуқуқӣ фаъолона ширкат меварзанд ва дар яке аз суханрониҳояшон пешвои муаззами миллат қайд намуданд, ки то он даме ки шумо бонувон дар сари гаҳвораи миллат ҳастед, ин миллат озод, ин кишвар обод ва ин давлат пойдор хоҳад буд ва ана ҳамин боварӣ, ана ҳамин эътиқод, ана ҳамин эътимоди пешвои муаззами миллат бонувони тоҷикро хеле сарфароз гардонида имрӯз онҳо кӯшиш карда истанд, ки ба ана ҳамин боварии пешвои муаззами миллат сазовор гарданд ва ҳамаи он малака, маҳорат ва таҷрибае ки доранд баҳри ободии кишвар сафарбар карда истоданд ва хосатан имрӯз бонувони мо кӯшиш карда истоданд, ки барои бунёди оилаи солим, ки он қабл аз ҳама таҳкурсии давлати абарқудрат аст, кӯшиш карда ва дар таълиму тарбияи фарзанд низ дар радифи дар корҳои ҷомеа фаъолона ширкат варзанд, дар оилаву оиладорӣ, таълиму тарбияи дурусти фарзанд низ кӯшиш карда истодаанд. Ташаккур. Дастовардҳои истиқлолият бениҳоят воқеан ҳам зиёданд. Дар тамоми самтҳо, соҳаҳо мо хеле муваффақ гардидем. Табаддулотҳои бузург ҳам шуд. Дар соҳаи маориф ҳамин асоситарин марҳилаҳои рушди ҳамин соҳаро ба мо мегуфтед. вақте ки мо дар бораи рушди соҳаи маориф дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳарф мезанем, бояд як чизро баён кунем, ки давлатҳои пешрафтии ҷаҳонӣ аз қабили ҷопон, сингапур, кореяи ҷанубӣ солҳои 30-40 асри гузашта як давлатҳои хеле пасрафта аз лиҳози иқтисодӣ хеле қафо монда буданд ва ҳамин сиёсати маорифпарварини роҳбарони ҳамон давлатҳо буд, ки толи 50-60 сол ин давлатҳо яке аз давлатҳои пурқудратарин дар ҷаҳони муосир шинохта шудааст ва ҳамин таҷрибаи маорифпарваронии давлатҳои пешрафтаи ҷаҳонро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бисёр моҳирона дар сиёсати давлатии худ истифода бурданд. ман пеш аз ҳама суханро аз он оғоз мекунам, ки пас аз фурӯпошии Иттиҳодии ҷамоҳирии шӯравӣ ва як нав низоангезие, ки дар Тоҷикистон дар аввалҳои солҳои 90 шурӯъ шуд, дилбастагии мардум, хоса дилбастагии омӯзгорон ба мактабу маориф коста шуд. Аз он хотир, ки солҳо, ҳатто моҳҳо мардум, муаллимон маош гирифта натавонистанд ва аксарияти хонандаҳо аз мактаб дур монданд. Дар натиҷа дар маҳаллаҳо, дар деҳаҳо ба ҷои он ки мо ба фарзандонамон аз дарсҳои муосири таълимӣ омӯзонем, бачаҳо майл карданд ба донишҳои динӣ ғайрирасмӣ ва шумораи масҷидҳо аз шумораи муассисаҳои таҳсилоти миёна ба маротиб зиёд гардид. Як нав фазои холӣ монд ва мардум гӯё ба асрҳои 4-5 пеш аз милодӣ рафта расиданд ва сарвари давлат дар ҳамин ва замони хеле рукуд, ки сари қудрат омаданд, пас аз он ки ба Тоҷикистон сулҳу субота таъмин карданд, дар як суханрони худ таъкид доштанд, ки мо созандагии бунёдкориро дар ҷумҳурии Тоҷикистон шуруъ аз соли 2000 оғоз кардем. Яъне агар мо аввали солҳои 90 агар ба назар гирем, дар кишвар наздики 100 мактабҳо дар вагонхонаҳо буд, дар хонаҳои шахсӣ буд. Дар вилояти Суғд ҳам дар солҳои аввали солҳои 90 солҳои истиқлолият наздики 20 мактабхонаҳо дар вагонхонаҳо қарор дошт ва бунёду аз навсозии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ба оғоз кардем, ба кодегистонҳо, ба шурӯъ намудем ба сохтумони кодегистонҳо ва имрӯз мо мебинем, ки дар вилояти Суғд шахсан дар вилояти Суғд ягон мактаби хусусӣ дар вагонхона мактабҳо мондагиш нест. дигар аз барномаи бисёр ҳам муваффақе, ки дар оғози солҳои истиқлолият сарвари давлат ба таъсиб расонданд, ин раванди компютеркунӣ дар масоили таҳсилоти миёнаи умумӣ буд. имрӯз дар тамоми гӯшу канори ҷумҳурӣ, ҳатто дар деҳаҳои дурдастатарин
طالب‌علمان ما از تکنولوژی معاصر آگاه هستند، با اینترنت، شبکه‌های اجتماعی پیوست می‌شوند و کارو در این سمت برده شدند و حالا هم برنامه کامپیوترخوانی اعلان نشده است. هر 5 سال برنامه نو به تصویب می‌رسد و ما در هر برآمدها از ضمن تحلیل‌های مسئولان ساحه معارف می‌شنویم که بی‌واسطه خود مقامات اجرایی حکومت دولتی وظیفه دارند که با مسائل تسلط میانی حدودی ناحیه‌شان را با کامپیوترها تامین کنند. دیگر از برنامه موفق این برنامه تجهیزاندن با آزمایشگاه‌های موفقی که در معاصری که در مکتب‌ها هست. امروز در ولایت سوخت نزدیک 970 مؤسسه تسلط میانی عمومی است و در پیشرفته‌ترین مکتب‌ها حالا نزدیک 10-12 آزمایشگاه‌های لابراتوری ساحه بیولوژی، شیمی، فیزیک قرار دارد. و سال 2010 اعلان نمودن سال فرهنگ تکنیکی یک اندازه ذوق و شوق خوانندگان به علم‌های دقیق ریاضی زیاد نمود. ارزی هستی کردن 13 مؤسسه تحصیلات عالی کسبی با 40 عدد خودگوی آن است که امروز سیاست دولت مردم میفهمند، سیاست معارف قراری پرزیدنت قبول کردند و امروز از بس که ما در جاده جوانان را مایل کردن به سمت علم‌های دقیق و ناقدر موفق هستیم. پرزیدنت در هر برآمدهای خود میگویند که باید فرد این ملت را مهندسان ساحه کوهکاری، مهندسان ساحه صنعت سبک، مهندسان ساحه نقلیات، راه، تکنولوژی خوراک باید اداره کند. به این خاطر جایزه دولتی سال اول سال اعلان کرده بودند و خوشبختانه جایزه دولتی در ساحه علم دقیق ریاضی و بیولوژی را این سال از ولایت ما 3 نفر آموزگاران موفق جوان خورشید خدای بیردی استاد دانشکده پلی‌تکنیکی دانشگاه تکنیکی تاجیکستان، باباجانов جورابای استاد لیسه پلی‌تکنیکی دانشکده و اچیلوف پرویز استاد آموزگار لیسه رقمی فیزیک و متماتیک شهر خوجند بعد از آوردن که این بیواسطه افتخار ما هست و دستاوردها در ساحه معارف بی حد و کنار است. و امروز یک بخش بسیار هم مهم آن است که امروز آموزگاران جوان بیواسطه وقتی که به دیه ها میرن به ساحه آموزگاری جلب میکنن، حساب دولت با امتیازهای زیادی برخوردارن. یک قسمشان با قطعه زمینی نزد حوالگی تامین میشه، یک قسمشان حساب بانک ها مبلغ های فایزی پس میگیرن، گرانت ها هست و من میتوانم بگویم که همین نتیجه همین دستاوردها بود که در 5 سال اخیر بهترین آموزگاری سال معلم سال تاجیکستان از ولایت سوخت می شود، بهترین مربی سال از ولایت سوخت می شود و نتیجه های چشمرسی خوانندگان ما در المپیادهای جمهوری و بین المللی می بینیم. تنها همین سال گذشته سال روان خواننده های ما در المپیادهای که طریقی فاصله شد 480 جایزه های افتخاری را به دست آوردند که این خیلی دستاورد بزرگ است. من میتوانم ساعتها حرف زنم از فعالیت بسیار هم دامنه‌دار مرکز تحصیل علاوگی ولایت که در آزمون بین المللی روابط تکنیکی که در جمهوری ترکیه برگزار شد مقام اول گرفتن و این دستاوردها میتوانم ساعتها حرف زنم. تشکر. سلامت باشید. тамошобинони азиз, инҷо лаҳзаи реклама аст. ба дигар шабака пайваст нашавед, бо мо бимонед. тамошобинони азиз, шумо ток-шоуи печутоби замонро тамошо карда истодаед ва имрӯз мо дар барнома дар мавзӯи 30 соли дастоварди истиқлолият дар соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқи кишвар суҳбат карда истодаем ва инак барномаро идома медиҳем. сухан дар бораи рушди соҳаи маориф рафт. ман бисёр мехостам ки қисмати муассисаҳои томактабиро инҷо шумо баён карда бошед ва ба рӯи кор омадани воқеан ҳам рӯи кор омадани муассисаҳои томактабӣ маслан кӯдакистонҳои хусусӣ низ ин ҳам меваи истиқлолият аст. хуб, марҳамат, идома диҳем. албатта бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои муаззами миллат президенти кишварамон имомалӣ раҳмон дар 30 соли истиқлолияти кишварамон якчанд кӯдакистонҳои хусусӣ аз тарафи соҳибкорони ватандӯст кору фаъолияти худро оғоз намуданд ва дар он бештар аз 2000 изофа кӯдакон фарогир шуданд ва инчунин занону мураббиён ба кори доимӣ таъмин гардиданд ва махсус ман гуфтаниам ки ҳамин сол соли 2021 дар шаҳри хуҷанд 3 кӯдакистон
ба кор шурӯъ карданд ва бештар аз 800 нафар кӯдаконро фаро гирифтанд ва инчунин якчанд мураббиёни мутахассисони соҳа ба кор таъмин гардиданд. ва ногуфта намонад ки дар ҳақиқат дар ин 30 соли истиқлолият рушди соҳӣ то мактабӣ ҳам бисёр назаррас мебошад ва кӯдакистонҳо ба тарзи нав, ба тарзи инноватсионӣ, замонавӣ таъмин гардида кору фаъолияти худро давом дода истодаанд. ва имрӯз мо шукронии онро мекунем ки дар давлати ободу озод зиндагӣ ба сар мебарем. ташаккур, саломат бошед. Дар хуб соҳаи тандурустӣ воқеан ҳам агар ба ибтидои ҳамин мустақилияти соҳибистиқлолии кишварамон назар афканем, соҳаи тандурустӣ низ бисёр ба мушкилиҳо дучор гардида буд ва воқеан ҳам хушбахтона ин муаммоҳо, мушкилиҳо паси сар гардида имрӯз аллакай ман боварӣ дорам ки аз муваффақияти соҳа шумо гап мезанед, сухан мегӯед. Марҳамат, ёдовар шавед. خیلی که اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان گفتند саломатии миллат сарвати бебаҳост ки бе он тавоногаи давлатро тасаввур кардан имконнопазир аст ва дар ҳар як баромади худ гуфта мегузаранд ки албатта ҷомеаи солим аз насли солим ташкил меёбад. барои ҳамин ҳам ба соҳаи тандурустӣ бисёр аҳамияти калон дода мешавад ва албатта ҳамаи мо медонем ки истиқлолият ин неъмати бебаҳо мебошад ва мо шукрона аз он мекунем ки дар давлати ободу озод зиндагӣ ва кору фаъолият менамоем. маҳз истиқлолияти давлати тоҷикистон имкон фароҳам овард ки дар тамоми соҳаҳо ба пешрафтҳои назаррас мушарраф гардем. хушбахтона дар соҳаи тандурустӣ низ дастовардҳо хеле назаррас мебошанд. имрӯз тоҷикистони азизи мо соҳиби беморхонаҳои замонавӣ гардида навтарин дастгоҳҳо ва технологияи тиббӣ ворид гардидаанд ва агар чанд сол пеш қабл дар хотир дошта бошед мардуми мо барои муолиҷа, барои ташхис ба давлатҳои русия, ба давлатҳои ӯзбекистон мерафтанд ки ин якчанд ба онҳо гарон мефаромад ва аммо имрӯз бошад дар кишвар барои ташхис ва табобати беморон шароити беҳтарин фароҳам оварда шудааст. ташхисгоҳҳои беҳтарин ва беҳтарин истироҳатгоҳҳо, марказҳои ташхиси тобутӣ дар хизмати мардум кор ва фаъолият карда истоданд ва ҳамаи ин бунёдкориҳо аз шарофати соҳибистиқлолии кишвар мебошад ва кормандони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солимӣ дар вилояти Суғд низ ба ифтихори ҷашни фархондаи 30-солагии истиқлолияти давлати Тоҷикистон бо меҳнати суботкорона ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар байни аҳолӣ корбариро пурзӯр намуда баҳри он талош менамоянд ки насли солиму созанда бо маърифати баланд барои пешгирии бемориҳо саҳми худро гузаранд. хеле ки албатта ҳамагон медонанд пешгирии беморӣ назар ба муолиҷаи он осон ва арзон мебошад. бале, ташаккур, саломат бошед. ва дар таъмини амнияти озуқавории кишвар низ яке аз соҳаҳои муҳиме ки пешрафта истодааст. воқеан ҳам ин соҳаи кишоварзӣ мебошад ва давоми анами 30 соли истиқлолият кадом табаддулотҳо шуд, ба кадом дастовардҳо ноил гардидед? Марҳамат. дар давоми 30 соли истиқлолият якчанд барномаи соҳаи кишовар боғу токпарварӣ дар соҳаи тухмпарварӣ бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам имомалӣ раҳмон қабул гардида буд ва барои амалӣ гардондани ин барномаҳо дар соҳаи кишоварзӣ чхел ки мо дида истодаем барои таъмини амнияти озуқаворӣ, ғанӣ гардонидани дастархони мардум, олимони соҳаи кишоварзӣ дар филиали Суғди институти боғу токпарварӣ корҳои назаррас гузаронида истодаанд. инчунин қайд кардан лозим аст ки бо дастовардҳои илмии олимони соҳа дар ноҳияи бобоҷон ғафуров, мавзеи сомғар ва султонобод якчанд боғҳои интенсивӣ ташкил шуда истодааст бо навъҳои содиротӣ ва навъҳои содиротӣ ва меваҳои шаҳрбод ташкил шудааст. дар филиали мо олимони ҷавон дар ҳамин 30 соли истиқлолият кору фаъолият намуда дифои рисолаҳои илмӣ намуда аз сафи занҳо ва ҷавонон ки зиёда аз 10 нафар мебошанд
рисолаи номзадӣ ва докторӣ дифоъ намуда кору фаъолияти худро давом дода истодаанд. Якчанд навъҳое ки 8 намуди зардолаҳои дерпаз, 2 навъи ангур, 3 навъи пиёз, якчанд ихтироъкориҳо бо 30 солгии дастовардҳои назаррас ба истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон мо пешвоз гирифта истодаем. ман фикр мекунам ки воқеан ҳам ҳамин истиқлолият барои ҷавонон низ дари имкониятҳои бештарро боз намуд ва аз ин имкониятҳо имрӯз ҷавонон фаровон истифода карда истодаанд. марҳамат. ташаккури зиёд. боиси хурсандӣ ва сарфарозии мо ҷавонон аст ки дар чунин ватани зебо, тинҷу ором дар даврони соҳибистиқлолӣ ва ҳуқуқбунёдии кишварамон умр ба сар мебариму пайваста аз ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси муаззами ҳизби халқи демократии Тоҷикистон муҳтарам имомали раҳмон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳраманд ҳастем. сохта ба истифода додани як қатор иншоотҳои зарурӣ дар даврони соҳибистиқлолии кишвар тавонист барои мо ҷавонон шароити хуби корӣ ва зиндагии шоиста фароҳам оварда бошад. ва дар солҳои 90 соли 1992 ки пешвои муаззами миллат ба ҳайси раиси шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардиданд, аз ҳамон лаҳзаҳо аллакай сиёсати ҷавонпарварона, сиёсати созанду бунёдгарона пеша гирифтанд ва аз ҳамон лаҳзаҳо ба насли наврас, ба насли ҷавон бениҳоят таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуд ва аввалин мулоқотҳо, аввалин қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷавонон ва сиёсати давлатии ҷавонон, барномаҳо қабул гардид ки ин барои мо як мактаби бузург, як роҳест ки ҳар як ҷавон аз амин имкониятҳои фароҳам оварда шуда истифода барад, дониш гирад, илм омӯзад, соҳиби касб шавад, соҳиби ҳунар шавад ва бо ҷои корӣ таъмин гардида барои Тоҷикистони азиз, барои ободӣ, гулгушукуфӣ ин ватанамо саҳми худро гузошта бошад. имрӯз мо мебинем ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвар кушодашавии майдончаҳои варзишӣ, мактабҳои варзишӣ, бахусус мактабҳои таҳсилоти миёнии умумӣ, донишкаду донишкадаҳо ин барои чӣ? Барои оне ки мо ҷавонон имрӯз ки оянда пешбарандии ҷомеа, пешбарандии давлат ва созанду бунёдкор ҳастем, ин шароитҳо барои мо фароҳам оварда шуда истодааст ва имрӯз ҷавонони мо мебинем ки чӣ дар соҳаи маориф, чӣ дар соҳаи фарҳанг, чӣ дар соҳаи варзиш бошад, дастовардҳои беназир доранд ва яке аз мактабҳои бузурги даврони соҳибистиқлолият барои бунёди нерӯгоҳи барқӣ ин нерӯгоҳи аср, иншооти аср нерӯгоҳи барқи оби роғун мебошад ки дар он ҷо мана мо огаҳ ҳастем дар марҳилаи аввали сохтмони ин нерӯгоҳи барқи оби роғун мутахассисони сатҳии ҷаҳонӣ аз дигар давлатҳо ҷамъ оварда шуда буданд. имрӯз бошад мутахассисони сатҳии ҷаҳонӣ ки аз Тоҷикистон ҳастанд, аллакай мутахассисои байналмилалӣ ҳастанд, дар ин нерӯгоҳи барқи обиро бунёд карда истоданд. ин як мактаби бузургист ва як мактаби бузурги дар роҳи сиёсат, дар роҳи тарбия намудани кадрҳои ҷавон ва кадрҳои роҳбарикунанда ин мактаби бозомӯзии захираҳои кадрии назди кумитаи иҷрои вилоятии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон мебошад ки имрӯз мана мо бибинем соли 15 аст ки ин мактаб фаъолият мебарад ва шахсан ман ҳам хатмкунандаи ин мактаби бозомӯзии захираҳои кадр мебошам ва имрӯз ҷавонон аз ҳама шароитҳо доранд. Фақат мо танҳо ва танҳо ҳушёрии зираки сиёсиро аз даст надонад лозим аст, зеро ки давлатҳои абарқудрат дар ин рӯзҳо мана дигаргуниҳо дида мешавад, тағйиротҳо дида мешавад ва маҳз заҳмату талоши пешвои муаззами миллат ҳамин аст ки насли ҷавон имрӯз дорои маърифат, дорои одоби хуб, дорои илм, аз забонҳои хориҷӣ, донистани забонҳои хориҷӣ ва донистан ва истифода бурдани технологияҳои замонавӣ аст. Агар ҳар як ҷавон ин имкониятҳое ки ба мо дода шудааст истифода барад, ман бовари комил дорам ки Тоҷикистони азизи мо аз ин ҳам обод мешавад, аз ин ҳам зебо мешавад ва дар арсаи ҷаҳон боз як обрӯю нуфузашро зиёдтару бештар менамояд ва чӣ хеле ки мо дар таҷлили 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем, ба тамоми мардуми тоҷик ва тоҷике ки дар рӯи дунё зиндагӣ мекунад парчами парафшон, ваҳдати пойдор ва истиқлолияти ҷовидонро орзу намуда
ба ҳар як хонадон танҳо ва танҳо хандаи беғиши кӯдаконро орзу менамояд. خب استاد بسیار میخواستم اینجا در مورد امین دیگرگونی‌ها یا خود موفقیت‌های عالم فرهنگ، ساحه فرهنگ و مدنیت کشور کمتر یادرس می‌شدید مرحبا. تشکر. همون طوری که ما می‌دونیم فرهنگ هستی ملت است و بی‌شبهه یکی از شناخت ملت ما این ربط دارد به رشد ساحه فرهنگ و استاد اینجا بسیار اشاره‌های خوب کردن در مورد آنکه توجه به ساحه فرهنگ در سالهای صاحب استقلالی تا کدام اندازه بود. اولا ما وقتی که استقلالیت به دست آوردیم ما باید به عالمیان شناسانیم که اصل و نسب ما کی بود و همین تجلیل 1100 سالگی جشن سامانیان این خود از آن گواهی میداد که ما 1100 سال پیش یک دولتی مستقل، یک دولتی مکمل، یک دولتی که با دیوان وزیران و با امور اداره کنیش در جهان همتا نداشت و نظیر نداشت. همین نشان دادنی همین 1100 سالگی دولتی سامانیان خود آن گواهی میداد که ما یک ملت قدیمه هستیم و در پسوی این چندین چاره‌بینی‌های جشنی‌هایی که از لحاظ مثلا جشنواره رودکی، جشنواره ابوعلی سینا، مولانا عبدالرحمن جامی، ناصر خسروی قبادیانی، کمال خوجندی و حکیم تغریدی احراری، مولانا جلال‌الدین رومی و دیگرانی که همه های ما جشن گرفتیم با آن خاطر که ما با عالمیان اثبات کنیم که ما همین گونه شخصیت‌های برکمالی داشتیم که ما از اونها امروز چی میکنیم، پند میگیریم، درس میآموزیم و بسیار یک تعامل خوب در دوران استقلالیت از جانب خود اساتید صلح وحدت ملی به میان آمد که این یا آن جشنواره رو در این یا آن منطقه میگذاریم. مثلا جشن 2500 سالگی استراوشن باستانی بسیار در سطح خیلی بلند گذشت و در آنجا بسیار یک سیناری خوبی تاریخ دولتداری تاجیکان گذراندیم. مثلا 5500 سالگی سرازم که امروز ما با جهان اثبات کردیم که ما یک شهری داریم، یک ملتی داریم که تاریخ بیش از 5000 سال دارد و 5500 سال دارد و حالا از روی بهادی حفریات شناسان که سرازم را حالا با گفتگوی آرکئولوژی نمود استادن، سرازم تاریخ از بیش از 60000 سال دارد. مثلا در ولایت ختلان 2700 سالگی کلوبی باستانی قید کردیم. همین گونه مثلا جشن‌های خیلی باشکوه در ناحیه عینی شد. قامت در افراختنی مرکزهای فرهنگ در شهر و ناحیه‌ها، مثلا در ناحیه جبار رسول، در ناحیه عینی، در شهر خوجند، مثلا آوردنی پاره کمتر از خاکی مدفن کمال خوجندی به شهر خوجند به زادبوم شاعر و بنیاد یک باغی بسیار هم با فراغتی بسیار باشکوهی کمال خوجندی و در شفتی میکرناهی 32 قامت افراختنی باغ فرهنگی دیگر که به نام یکی از شخصیت‌های بسیار هم ورزیده، یک نجوم شناس ریاضی شناسی ورزیده ابو محمود خوجندی، این خودگویی آن است که ما با فرهنگ هم بیشتر روی آور ایستادیم و در هر برآمدهای خود پرزیدنت از کتاب و کتابخانه بسیار حرف میزنند. ما بسیار میدونیم که یک در زمان استقلالیت بعد از همون فروپاشی، یک بعد از همون و زمانی که ملت کمتر در وای بود، در حالی بسیار هم وزنین بود، در مرکزهای دیگه ها کتابخانه ها از فعالیت باز مانده بودند و یک سبب اساسی اعلان نمودن آزمون فروغی سپیدانه کتاب است. این محض همین رو آوردن مردم، رو آوردن نسل نورس و کتابخانه است که امروز من ببینیم مایل مردم بیشتر باز مایل به کتابخانه کرده استادن و مثلا تقدیم رایگان به هر خانواده کتاب بزرگ ارزشی تاجیکانی بابا جان غفوروف که با همین یک اثری بسیار قیمت‌بهای بابا جان غفوروف عالمیان از تاریخ و تمدن تاجیکان آگاه هستند. خود دلالت آن است که پرزیدنت در برابر دیگر ساحه‌ها به ساحه فرهنگ توجهی خاص دارند و گمان میکنم هر چقدری که ما
аз таҷлиди ҷашни истиқлолият дур шудем, ҳамон андоза арзиши масалан хизматҳои президент дар ҷодии ҳам фарҳанг, маориф, иқтисодиёт, кишоварзӣ, саноат боз ҳам зиёдтар шуда меравад. чӣ хеле ки дар инҷо коршиносони барнома гуфта гузаштанд, хушбахтона имрӯзҳо дар тамоми дунё номи давлати тоҷиконро медонанд ва забон меоранд. ба ҳурмати он ҳини садо додани суруди миллӣ ва оҳанги мутантани он аз хурду калон бо эҳтиром ба по мехезанд ва парчамаш суҷуд меоранд. ҳамаи ин мояи ифтихор ва шукри беадад албатта аз ин истиқлолият аст, ки бевосита бо дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат рӯи кор омадааст ва мо имрӯз вазифадор ва масъул ҳастем ки ин неъмати бебаҳоро чун гавҳараки чашм эҳтиёт кунем ва ба ояндагон ба мерос гузорем. дар фарҷоми сухан ман мехоҳам кулли ҳамватанони азизро бо ин ҷашни бузурги миллӣ самимонаву сидқи дилона муборакбод гӯям. бигзор дар фазои тоҷикистони азизи мо ҳамеша кабутарҳои сулҳ дар парвоз бошад. дар хонадони ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ хандаи беғаши кӯдакон танин андоз бошад ва аз чашми ҳар як модари тоҷик ҳеҷ гоҳ ашк ҷорӣ нашавад. бигзор дар хонадони ҳар яки мо ҳамеша сеҳативу саломатӣ ва дастархони пурнозу неъмат бошад. ватан, эй маскани ҷон парвари ман, шукӯҳу давлатат поянда бошад, то оғози тамоми орзуҳо шуҷоатпешагонат зинда бошад. саломат бошед. ташаккур маълима ҷон. марҳамат. воқеан ҳам сарвари давлат бисёр таъкид мекунанд ки дар иморати бузурги истиқлолият хиште гузоштан ин масъулият аст. воқеан ҳам мо ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ бояд масъулиятшинос бошем. ана ҳамин соҳибистиқлолии кишвар, сулҳи бебозгашт, ваҳдати миллӣ, суботи сиёсиро ҳамчун гавҳараки чашм мо эҳтиёт кардани мо дар кор, такмил додани мо дар кор, густариш кардани мо дар кор. доимо ба насли наврасу ҷавон таъкид кунем ки ҳамаи ин дастовардҳо худ аз худ ба миён наомаданд. барои ба ин рӯзҳо ноил гардидан чӣ қадар мардум ҷони худро қурбон карданд. сарвари давлат вақте ки дар 25-солагӣ дар ҷаласа дар қасри арбоб бахшида ба 25-солагӣ иҷлосии тақдирсози 16 шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон баромад карда буданд, ҳамунҷа таъкид карданд ки вақте ки ман ба ҳайси раиси шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон интихоб шудам, 6 моҳ аз утоқи кории 3-4 набаромадам. яъне хазинаи давлат холӣ буд. аз собиқ иттиҳоди шӯравӣ мо ба ягон чӣ намонда буд. хосатан ана ҳамин вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон фаъолияташро аз сифр оғоз кардааст. яъне дар ин бора мо соатҳо сухан кунем кам аст. лекин имрӯз вазифаи ҳар як шаҳрванду тоҷику тоҷикистонӣ мо бояд дар раванди босуръати корҳои созандагӣ, бунёдкорӣ саҳми назаррас дошта бошем. имрӯз мо бояд ҳар як худро ки ҳамин узви комилҳуқуқи ана ҳамин давлати соҳибистиқлол мо худомо ҳисоб мекунем, саҳмгузор бошем. насли наврас пеш аз ҳама фарзандони худ, набираҳои худро дар рӯҳияи пеш аз ҳама ифтихори миллӣ тарбия кунем, дӯстдоштани ватан тарбия кунем, ҳурмати падару модар, бобои биби, ҳамсояҳои тарбия кунем ки ватан аз куҷо сар мешавад? аз гаҳвора. вақте ки ҳар як оилаи тоҷику тоҷикистонӣ обод мешаваду дар он ҷо як шароити ҳамин чӣ гӯем мусоиди зиндагӣ фароҳам мебиёд, албатта он вақт тоҷикистон обод мешавад. ояндаи тоҷикистон аз ин ҳам дурахшон аст. иншоаллоҳ тоҷикистон бо ба пешравиҳои назаррасу пирӯзиҳои назаррас ноил мегардад. танҳо мо меҳнати софдилонаю содиқона карда ба ватани азизи худамо доимо содиқона хизмат карданамо дар кор. саломат бошед. ташаккур. хуб маълима шумо ҷиҳати дар сатҳи баланди сиёсиву фарҳангӣ таҷлили 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз дар саросати кишвари азизамон корҳои азими созандагиву бунёдкорӣ идома дорад. ва имрӯз қарори раиси вилояти Суғд
معاون اول مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رجبای احمدزاده وابسته به 1300 روزی آبادانی به تصویب رسیده است و امروز حزبیان همصفان ما بهر تطبیق انامین هدفهای حکومت جمهوری تاجیکستان وابسته به در سطح ضروری تجلیل نمودن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در زمینه نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حاکم دولتی ولایت سوغد همزمان نقشه چاره‌بینی‌های حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ولایت سوغد در مجموع 150 بند به تصویب رسیده است که در آن ساخته به استفاده داده شدن 6 بنای معمولی حزبی در شهر و نواحی ولایت به مبلغ 14,250,000 سومانی به نقشه گرفته شده است و همزمان به نقشه گرفتیم که بهر تحکیم استقلالیت در جمهوری تاجیکستان بهر ادامه دادن انامین فرهنگ خیش ما کوشش کنیم که جوانان و نورسان را در روحی وطن دوستی و وطن پرستی تربیت نماییم و همزمان وابسته به پیشگیری همه گونه پدیده های نامطلوب در بین جامعه ما امروز کوشش کرده استودیم که کارهای ترغیباتی و تشویقاتی با مقصد بلند برداشتن دانش سیاسی جوانان و کاربری کرده استودیم و در مجموع کوشش کرده استودیم که امروز جامعه تاجیک جوابگو به طلبات جامعه جهانی باشد. 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان برای تمام شهروندان جمهوری تاجیکستان مبارک باشد و ما حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در نوبت خود کوشش میکنیم که سهم ارزنده خود را برای آبادی کشور رسانیده باشیم. تشکر. سلامت باشید. مرحمت استادان از شما تلویزیون مستقل TNT رسی یک برنامه ویژه دارد با نام پیدیم. وقتی که آنها به جمهوری تاجیکستان سفر میکنند در یک از بازارهای تاجیکستان از نقل و میوه‌های تاجیکستان میچشند از یک نفر برای گرفتن میوه و دادن مبلغ و وقتی مراجعت میکنند اون سوداگر میگوید که ما برای مهمانان حاصل دسترنج ما رایگان میدیم، یعنی که اگر خریده باشیم هم رایگان میدیم و از نظر کارشناسان سطح جهانی تاجیکستان یک ملت بسیار هم مهمان دوست اعتراف شده است و در یک نوبت ملتی که بسیار به هم سرجم هستند. ما همین سرجمی وحدت شعاری خلقمان در آن دیده میتوانیم که در حادثه های مرزی که آخر ماه اپریل سال گذشته سال روان در منطقه اسفره و بادکن شده گذشت نزدیک 25 خانواده های جمهوری تاجیکستان بر اثر مناقشه مرزی ضرر دیدن و اکثر بی خانه در ماندن و با اقدام کمیته اجرایی مرکزی با دستگیری مقامات اجرایی حاکم دولتی ولایت سوغد کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در ولایت سوغد یک حوله پورا از تعمیر جاری بردن با یک خانواده پورا خانه در ساخته دادن و من گمان میکنم همین در لحظه های مشکل دستگیری دیگر بودن ملت تاجیک خلق تاجیک باری دیگر همسایه کشورها دیدن. من گمان میکنم که همین خیلی بسیار خصلتی ازلی ما داریم و من بسیار میخواستم که مثل دیگر ملت ها ما همون عرف و عادت های تاجیکانه خودمون از دست ندهیم. مثلا من در طریق شبکه‌های تلویزیونی از لباسی طرز پوشیدنی ملت ترکمن بسیار موثر میشوم که هر که مثلا با توقی خود با یک لباسی فاخره خودشان فخر میکنه افتخار میکنن. ما هم همین لباس داریم، ما هم همین توقی داریم، لیکن نه در همه جا همین چیزهای لباسی یعنی که برند خودمون خوب استفاده برده نمیتوانیم. من گمان میکنم که همین کارخانه های 30 ساله باید در زمینه همین تکنولوژی معاصر برای دوخت لباس های ملی ما بیشتر کار کنیم. ما توانیم که مثلا همون لباس های خود ما پوشیم و برای جهانیان گوییم که ما همین ملتی هستیم که همین لباس میپوشیم و همین توقی داریم و همین عرف و عادت داریم. تشکر. سلامت باشید. مرحمت است. در حقیقت در فرجامی برنامه بسیار هم تاریخی و جشنی چند نقطه به از نظر من بسیار مهم است و بسیار هم ما در جامعه روبرو میشم که مثلا از کمبودی هم بسیار حرف میزنم، ولی در دنیا نیست یک دولت ایدئالی، دولتی که خالی از نقص و کمبودی ها باشد و در زمان خود افلاطون قید کرده بود که دولت برای آن تأسیس میدهند که مردمان آن به سعادت رسند. یعنی انمون محض
соҳиби ҳамин давлат худи ҳамон мардум ҳастанд ки онҳо бо талошу заҳмат кӯшишу ғайрат аз рӯи нақшаву барномаву ҳадафҳову стратегияи худашон маҳз бо роҳи меҳнату талошҳо метавонанд ба зиндагӣ боз ҳам беҳтару хубтар расанд. Албатта агар мо дар сатҳи зиндагии мардумон нисбат ба солҳои 90 агар муқоиса кунем, хуб маълум аст беҳбудиҳо ҳаст, хуб лекин боз ҳам албатта он ҳадафҳои стратегие ки имрӯз дар кишвар муайян шудааст боз ҳам барои боло бардоштани сатҳи иҷтимоии мардум аст ва танҳо анамин доштани ғурури миллӣ, ифтихори ватандӯстӣ ки ин анамун решаҳое ки моя боз ҳам аз доштани таърихи бисёр кӯҳан, аз боз ҳам ҳифзи арзишҳои миллӣ, боз ҳам барои баланд бардоштани эътибори Тоҷикистон дар арсаи байналмилӣ кӯмак менамояд. Ин ҳам маҳз дар заминаи дониш ва кӯшишу ғайрати ҷавонон барои расидан ба зиндагии осоишта ки борҳо роҳбари давлат дар паёмҳои солҳои охир зикр мекунанд ки ҳадафи асосии ҳукумати мамлакат ин рушди нерӯи инсонӣ, ин расидан ба зиндагии осоишта ва ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ба зиндагии шоиста дорад ва ман орзу мекунам ки шаҳрвандони кишвар дар оянда ба зиндагии шоиста расанд, ҳамун зиндагие ки ҳама аз зиндагии худ ифтихор дошта бошад ва бо хотираҳои нек маҳз дар мустаҳкам кардани пояҳои истиқлолият ва давлати миллӣ саҳмгузор бошад. барои он ки ба қадри тинҷиву ободиву тараққиёту муваффақият расида бошем, пеш аз ҳама шукргузор будан лозим. Дигар ин ки ҳар як фарди ватандӯст бояд дар ҳифзу ҳимояи ватани азиз пеш аз ҳама масъулият ҳис кунад. пешрафти кишвар аз ҳар нафар вобаста аст. мо вазифа дорем ҳар як порчаи замини аҷдодиро, обу хоку суботи диёри азизамонро ки номаш Тоҷикистон аст нигоҳ дорем. ба қадри пешравиҳои замон расида вазифаи меросбарии худро иҷро карда бошем. боқӣ меҳмонони азиз барои иштирокатон дар ин барнома сипос. До барномаи дигар дар амони худо бошед. хайр.